салом дӯстон, Роналдо дар мавсими нав ҳисоби голҳои худро кушод. Бозигари португалӣ дар рақобат бо дастаи Монатсир дар мусобиқаи ҷами чемпионҳои араб ба задани гол даст ёфт. Амлагари мунтахаби Португалия дар дақиқаи 74 гол зад. Маҳз голи задаи Кришро метавон голи ғалабовари ин рақобат шумурд. Дар мавсими ҷорӣ барои Криштиано гол задан мушкил шуда истодааст. Бо ин хабари хуш барои мухлисони яке аз беҳтарин бозигари ҷаҳон навори имрӯзаи худро пешниҳод мекунем. лайки қиматбоҳои шумо зери ин видео барои пешравии кори мо сахт мусоидат мекунад. Ба ҳама тамошои хуб. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба наздикӣ бармегардад, аммо айни замон моро бозии рафиқона пеш аз мавсими интизор аст. ПСЖ бозӣ дорад бо Интер. Барса баъди ғолибият дар Эл Класико қувваи худро бо Милан месанҷад. Ливерпул вомехӯрад бо Бавария, аммо накоро рақобат бо Арсенал интизор аст. Чӣ гуна сурпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. То ҳамин рақобат Криштиано дар 243 дақиқа гол зада наметавонист. Амлагари португалӣ дар бозиҳои рафиқона бар зидди дастаҳои Селта, Бенфика, ПСЖ ва Интер гол намезад. Баъдан дар ҳайати мунтахаби Португалия бозӣ кард ва дар он ҳам ягон амали натиҷабахш нишон дода натавонист. Ғайр аз ин бозии якум дар мусобиқаи ҷоми чемпионатҳои араб бар зидди Ал-Шабоб Криш бе голу ассист аз майдон берун баромад. Пас аз ин голи худ Роналдо дар сомонаҳои иҷтимоии худ чунин навишт: бозии хуб, хушбахт аз он ҳастам, ки мо дар гурӯҳ аввал дорем. Роналдо хетире аз ҳад зиёд дорад. Дар ин кор қисман гуноҳи худи Криштиано ҳам ҳаст. Забони ӯ қулф надорад. аз рӯи суханонаш дар мусоҳибаҳои охир ҳамлагари португалӣ бадбинони худро бештар кард. суханҳои мисли чемпионати Арабистон аз MLS ба маротиб беҳтар аст. футболи Аврупо ғайр аз APL дигар ҳама қурбе надоранду ба монанди ин. голи якуми мавсим ба Криштиано ва ҳамаи тарафдорони ӯ муборак бошад. бигзор Роналдо пир шудани худро қабул кунаду дигар моро бо голҳои худ хурсанд намояд. умеди ҳамаи мухлисони футбол ин аст ки Роналдо бо сари баланд аз футбол равад. касе чизе нагӯяд, аммо Криш номи худро дар таърихи футбол бо ҳарфҳои тилло навишт. дарвозабони Брентфорд Давид Рая метавонад карьераи худро дар дастаи Арсенал идома диҳад. лондониҳо баъд аз чанд харид акнун таваҷҷӯҳи худро пурра ба ин дарвозабон равона мекунанд. дастаи Брентфорд барои ин дарвозабон 40 миллион фунт талаб дорад. ин ҷо суоле ба миён меояд, ки чаро ин дарвозабон бо нархи гарон ба Арсенал лозим аст. бисёриҳо ба суоле дода мешаванд, ки чунин голкипери қимат дар будани Ремсдейл ба Арсенал чӣ дар кор аст? оё Микел Артета аз бозии Арон розӣ нест? ва аммо магар ҳарду наметавонанд дар як организм якҷо бошанд? албатта дар як даста ду дарвозабони нархи умумияшон 70 миллион ҳатто барои Манчестер Сити ғафс ба назар мерасад. ин солҳо маҳз ба хотири будани ду дарвозабони қариб баробар дар Арсенал пайдо мешаванд. ин ҷо бояд мо мантиқи Артетаро пайдо ва дарк кунем. шояд Микел мехоҳад боварии комил дошта бошад, ки ӯ барои ду мусобиқа Премер-лигаи Англия ва Лигаи Чемпионҳо ду дарвозабони хуб ва бо маҳорату тақрибан баробар дорад. ин масъулияти бузургро танҳо Микел Артета бар дӯши худ мегирад. агар овардани ин дарвозабон бо нокомӣ анҷом ёбад, гуноҳро танҳо дар Артета меҷӯянд. Коло Муани бо эҳтимоли зиёд карьераи худро дар дастаи ПСЖ идома медиҳад. президенти дастаи шаҳри Париж Насир Ал-Хелефӣ шахсан ба ин масъала машғул гардидааст, вале айни замон таваҷҷӯҳи пурра ба ин бозингар нест. пас аз он ки парижиҳо масъалаи ҷалб кардани Усмон Дембелеро пурра ҳал кунанд, ҳамон вақт ҳамаи қувва ва аслиҳаҳои худро ба тарафи Олмон равона месозанд. Коло Муани дар дастаи Айнтрахт тавонист мавсими олитаниро паси сар кунад. дар ҷоми ҷаҳон кашфиёти асосӣ буд. беҳуда дастои топи Аврупо ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ накард. Манчестер Юнайтед ҳам чанд вақт дар ин масъала фаъол буд, вале баъдан ором шуд. ӯ маҳоратҳои олии голзанӣ дорад. аз ин рӯ дастаи Айнтрахт ҳам умеди онро дорад, ки футболбози фаронсавиро барои мавсими навбатӣ ҳам дар сафи худ нигоҳ дошта метавонад. Насир Ал-Хелефӣ аллакай бо наздикон ва аҳлу пайвандони Рандал Коло Муани дар тамос шудааст ва бо онҳо гуфтушунӣ намудааст. аллакай дар гуфтушунӣ пешравиҳо дида мешавад. тасаввур кунед, пас аз омадани Дембеле парижиҳо пурра ба овардани Коло Муани машғул мешаванд. дар ин сурат эҳтимоли ҷалби ин ҳамлагари фаронсавӣ бештар мешавад. Муани дар 32 бозии Бундеслига дар мавсими 2018 15 гол задааст.
реал мадрид оромиро интихоб кардааст. Айни замон дар мавриди гузариши мбаппе ба реал хабарҳо камтар ҳастанд. Шумо ҳам инро мушоҳида кардед. Дар ин баробар хабарҳои гузариши ҳамлагари фаронсавӣ ба дастаҳои Англия рӯз то рӯз бештар мешаванд. Ливерпул дар баробари реал яке аз талабгорони асосии ҷалби бозингари фаронсавӣ ном бурда мешуд. Дар ин гирӯдориҳои трансферии мбаппе аз клуб пурсон шуданд ки оё ливерпул имконияти ба даст овардани футболбозро дорад. мураббии олмонӣ дар ҷавоб чунин гуфт: ҳамаи мо дар даста аз шунидани ин хабарҳо механдем. Метавонам бигӯям ки мбаппе бозингари беҳтарин аст, вале талаботҳои молиявии ин трансфер ба мо мувофиқ нестанд. Намехоҳам ба ин хабар овозҳо ки мухлисону рӯзноманигорон хуш доранд нуқта гузорам, вале ҳақиқат надоранд. Шояд ягон кас дар даста ба ман сюрприз кардани аст, лекин дар 8 соле ки ман инҷо фаъолият мекунам ин тавр нашуда буд. аз ин гуфтаҳои клуб маълум мешавад ки дар ливерпул хабар надоранд ки дастаи онҳо талабгори харидорӣ кардани Килиан Мбаппе аст. яъне ин бофти журналистон асту халос. футболбоз дар дил танҳо орзуи реал мадридро дорад. агар Килиан ба ғайр аз реал ҳаваси бозӣ кардан дар лигаи беҳтаринро дошта бошад, танҳо як даста метавонад дар гуфтушунидҳо бо ПСЖ муваффақ шавад. ин дастаи Челси мебошад. клуби пойтахти Англия қудрати молиявии харидории Мбапперо дорад, вале онҳо мехоҳанд бар ивази Мбаппе чанд футболбозро ба ПСЖ диҳанду бо ин роҳ нархи Килианро арзонтар кунанд. аммо дастаи шаҳри Париж ба ин пешниҳодҳо бо эҳтимоли ғолиб розӣ намешавад. он маблағе ки ПСЖ барои Мбаппе талаб мекунад, Челси якбора пардохт карда наметавонад. ҳатто муносибатҳои хуби ПСЖ бо сармураббии кунунии дастаи Челси Маурисио Почеттино дар ин масъала кӯмаке карда наметавонанд. новобаста ба ҳамаи ин гуфтаҳо Тод Боули кӯшиши розӣ кардани роҳбарияти Мбапперо хоҳад кард. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.